салому вақт бахайр. хабар аз Хатлон бо Рамазони Мирзомиддин манзури шумо. имрӯз 14 феврали соли 2026 инак таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо президенти Бонки Осиёии сармоягузориҳои инфраструктурӣ Тзеу Ҷияӣ, тақдими китоб ва маводи ғизоӣ ба сарбозон, таъиноти кадрӣ дар Хатлон. шарҳи бештари хабарҳо. 14 феврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти Бонки Осиёии сармоягузориҳои инфраструктурӣ хонум Тзеу Ҷияиро ба ҳузур пазируфтанд. сарвари давлат хонум Тзеу Ҷияиро ба муносибати интихоб шуданашон ба мақоми баланд табрик намуда, ташрифи нахустини ӯро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфтанд. дар ҷараёни суҳбат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сатҳи кунунии ҳамкорӣ ва саҳми бонк дар татбиқи самтҳои афзалиятнокии рушди иҷтимоию иқтисодии Тоҷикистон баҳои баланд дода, ба роҳбарияти он арзи сипос намуданд. таъкид гардид ки Бонки Осиёии сармоягузориҳои инфраструктурӣ яке аз шарикони муҳими кишвари мо дар самти ташаккули инфраструктури муосир ва пешбурди рӯзномаи рушди устувор ҳамчун иқтисоди сабз мебошад. ба раванди татбиқи лоиҳаҳои афзалиятнокии сармоягузорӣ аз ҷумла лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳи Руғун ва идомаи таҷдиди нерӯгоҳи Норак таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. ҳамчунин дурнамои густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои энергетика, инфраструктури нақлиётӣ ва шаҳрӣ, идоракунии захираҳои об, мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, рақамикунонӣ ва баланд бардоштани самаранокии энергетикӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҷалби маблағгузории дарозмуддат, такмили механизмҳои татбиқи лоиҳаҳо ва таҳкими иқтидори институтсионалӣ зарур дониста шуд. омодагии худро ба таҳкими ҳамкории дарозмуддати судманд таъкид намуда, ҷонибҳо изҳори эътминон карданд ки мувофиқаҳои ҳосилшуда ба рушди минбаъдаи шарикии стратегӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Осиёии сармоягузориҳои инфраструктурӣ такони нав мебахшад. имрӯз раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид бо мақсади арҷгузорӣ ба маърифату дониш ва дастгирии хизматчиёни ҳарбӣ аз қисми ҳарбии 3503 қушунҳои дохилӣ дар шаҳри Бухтар боздид намуданд. зимни боздид ба муносибати рӯзи ҷаҳонии ҳадияи китоб ба сарбозон беш аз 200 адад китоб тақдим гардид. китобҳо дар жанрҳои гуногун аз адабиёти бадеӣ то китобҳои таърихиву маърифатиро фаро гирифта барои ғанӣ гардонидани фонди китобхонаи қисми ҳарбӣ пешбинӣ шудааст. раиси вилоят дар суҳбат бо афсарону сарбозон таъкид намуданд ки китоб сарчашмаи асосии маърифат, худшиносӣ ва ҷаҳонбинии васеъ буда, мутолиаи пайвастаи он дар тарбияи кадрҳои босаводу ватандӯст нақши калидӣ мебозад. қайд гардид ки ҷавонони далеру шуҷоъ ки имрӯз дар сафи қушунҳои дохилӣ адои хизмат менамоянд, бояд ҳамзамон бо омодагии ҷисмонӣ аз ҷиҳати маънавӣ ва зеҳнӣ низ такмил ёбанд. бо пешниҳоди раиси вилояти Хатлон Ватанзода Салоҳиддин ба вазифаи сардори сароясати агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ва Комилзода Ҷалолиддин ба вазифаи роҳбари филиали ҷамъияти саҳомии кушода шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Бухтар таъин гардиданд. имрӯз раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид мутахассисони навтаинро ба ҳузур пазируфта, оид ба баррасӣ ва ҳалли масъалаҳои мубрами соҳа дар минтақаи Бухтар ба онҳо супоришҳои мушаххас дод. зимни суҳбат таъкид гардид ки фаъолияти соҳаҳои мазкур бояд дар асоси шаффофият, риояи қатъии қонунгузорӣ ва истифодаи самаранокии маблағҳои давлатӣ ба роҳ монда шавад. раиси вилоят ба кадрҳои навтаин барори кор орзу намуда, ҷиҳати ба ҳисси баланди масъулият, шиносоӣ ва ватандӯстӣ иҷро намудани вазифаҳои хизматӣ дастуру ҳидоятҳои зарурӣ дод. хабару маълумотҳои бештарро аз шабакаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон мутолиа карда метавонед.